дуруд ҳамдирони азиз, мо дар чанд барномаҳои пеш гуфтем ки дар бораи пешгирии простатит чӣ хел бояд пешгирӣ кунӣ. Мо аҳамият додастем ки ҳамин бачаҳои ҷавонои хумон ай 35 усы хай 39-40 шаки усы биста беқувват шидистанд, мардинагӣ гум шидистай. Ҳамаи айби чие? Айбе ки мо ғизоҳои химиявиро бисёр истифода мебарем. мо ҳамин бояд тоҷико ҳама забоняк шем ки аз ғизои химиявӣ бояд мо дур шем. Мо бояд дигар чизое ки аз зарубеж меояд, чизои химиявӣ бояд ӯро каме ки дар кам истифода барем. Чизои ватаниро истифода бурдан дар корай, ғизоҳои ватаниро истифода бурдан дар корай ки дар инҳо чизои химиявиш каме дар камай. Истеҳсолотҳои ватаниро истифода бурдан дар кор ки ғизоҳои и каме дар камай. Баъд оҳиста оҳиста ҳаракат карда дар гиёҳҳо гузаштан дар корай. Ҳамин ҳаракат кунед ки дар хӯрокотон гиёҳҳо бидозен. Ина гиёҳҳои Тоҷикистони мо бисёранд барои саломатӣ. Ҳар як гиёҳае ки тамоми касалода пешгирӣ мекунад. Ина бо барои барқароркуние ки пневмония ҳастай, хунукиё ҳастай, и гиёҳ ҳамаира табобат мекунанд ва мағзи устуғона ов метия, устуғона пир мекунад, пешгирӣ мекунад. Ман як маслиҳат додани ҳастам. Мо и дар сора ай мактаби муллозуҳур тоҳирӣ ёд мегирифтем. Ҳамин маслиҳати ма чие? Мо бояд ғизои химиявиро кам истифода барем ва ҳаракат кунем ки дар ҳар як хона ва дар ҳар як ошхона, дар ҳар як ресторан ҳаракат кунем ки ҳамин дар ҷое ки бринҷова мерен заказ мекунем ё ки мастова мехӯрем, дар ҳар як ошхона ё ки ресторан ин хӯрокҳо ҳастай. Ҳамун ресторанда бояд бо гиёҳшиносо маслиҳат кунанд дар ҷои ҳамун бринҷово дар авқото гиёҳҳо андозанд барои простатит, барои пешгирии хунукӣ. И пешгирӣ мешавад. Ҳам миллат саломат мешавад, ҳам миллат бой мешавад. Чӣ хел ки пешвои мо мегӯяд ки саломатии миллат бойгарии давлат. Мо ҳам пайрави пешвои миллат ҳастем, мехоҳем ки миллати мо ҳам бой бошад, ҳам саломат бошад. Агар бо гиёҳшиносо ҳамкорӣ кунем, ҳамин ошхонаҳо ва ресторанҳо ки дар хӯроки якумтон ва ё шумода рецепт тайёр кунанд, ҳамин ғизоҳоро дар бринҷова ё мастоватон бидозед ва ҳар як шаҳрванде ки шумо ҳатман медароед ошхона ва ресторан, якумда бисёртон бринҷова ва мастова заказ мекунед. Ҳамин авқотҳои гиёҳиро заказ кунед. И пешгирӣ мешавад. Ҳамин шиками гирснада кай ки шумо гиёҳиро мехӯред, шиками гирснада, ҳамин жилудкаи шумо қайди зер медад, дарав эндогринтҳои дар корро мекаша мегирад. ҳамин корро ташкил кардан дар корай. Ва ай баҳор дар ҳамин ҳамаи сабзавоту ҳамаи гиёҳҳои баҳорӣ гузаштан дар корай ки дар ҳамин хӯрокҳо ай ҳаваё реза карда андохта хӯрдан дар корай. И организма бақувват мекунад, мардинагиро мустаҳкамтар мекунад, миллат саломат мешавад. ҳозир ҳамин ғизои химиявӣ ҳамаро сила бикарда киштестай. Агар мо дар гиёҳиё бигзарем, мо чандин чизро пешгирӣ мекунем, то ҳатто пневмония ва грипп дигар чизро мо пешгирӣ мекунем. Маслиҳати ма ҳамие ки мо аз чизои химиявӣ ҳатман бояд даст кашем, ба чизои табиӣ бигзарем, ба чизои ватанӣ. Каседе ки маъқул бошад суханои ма ва маслиҳати ма, ҳаракат кунем барои пешгирии ватан, барои пешгирии миллат ба ҳамин кор шурӯъ кунем. Шурӯъ кардан дар корай. Ҳаст тақдир, ҳаст тақдирҷунбон. Баъзеҳот мумкин ки медонистен, ки карда наметонистен. Ҳаракат кунем ки ҳамин корро пешравӣ кунем, ҳам миллат бой шавад, ҳам миллат мустаҳкам шавад. Саломат бошед. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.